Assalomu alaykum do'stoni aziz, xush omading ба канали мо. Ман ҷуда наврӯзи нерафтим ҷона дер шуда, тез равем харид кунем, хона равем. Имрӯз рӯзи шанбе, имрӯз садик гуфтам. Садик шонда сиёвушино типа утренник доштад. Барои ҳамин овардам, гуфтам як камтар хурсандӣ кунем, камтар шодӣ кунад гуфтам. Рада биромадеста будам ба як кас. Одамои хонашинам бачаҳошона овардия, хай коргаро кору. Манам намедонистам ки имрӯз садик не ки маълимашда телефон кардам, гуфтам ки амақали гуфтам ки ҳага садика кӯдакоро биёрин, консерт мешавад, хурсандӣ мекунад. Бари ҳама қалан Нилуфара намондам. Нилуфар утренник дошт, утренникаш гузаштагӣ, ман гуфтам чаро оно мешинад садика, барои гуфтам хай намерам гуфта, гуфтам хай биё нахоҳӣ не бе ҳаминам баъд 9 рӯз 10 рӯз қариб ки хонада ҳастам мегардам ба ҳазур. Аз сиёвуш аз ҳади баъд ваяй гуфтам як консерту як вайда камтар иштирок кунам. Да. Дӯстони азиз, ин Нилуфар намедонам ин телефоно чӣ кадай. Ҳама чизош гум шуда, безеб нишон додестай. Инҷода ман кабутӣ вай кардам, инҷода ман чака об кардестам, қуртоб шакароб кардестам. Анихпараш инҷода бошад фатир мондагӣ ҳастам, мози сирқ шавад тез кунам, барои он ки дер шуда рафтан дар кор, барои ҳамин тез кунам. Инҷода намедонам ин телефон аз 1 соат кофтум, намедонам куҷоша зер кадай, полнисти ҳама чизоша гум кадай. 1 соат ман инҷода вай кардам, фатир кардам, тина кардам зволаша, бинам ки вай дасташа телефон овардамон, нав камерай дар мегиронам, ами аҳвол. Инҷа берун хунам сиёвуш садида Нилуфар не, сиёвуш хеле гуфтам, консертам хеле чизо доштам, барои ҳамин хотир бурдим ша, яъне дар ин хона ки набарамша гуфта будам, бо хай гуфтам консерту чайпити мекунанд, хурсандӣ мекунанд, рақсу бозӣ мекунанд, гуфтам маълимаш. Гуфтам хайр аввалинам як машғул шавад. Халтаи ман тайёр кунам, баъд тамом. Ана дӯстони азиз, насб кардам телефона, хуб кардам, гӯемша настройкаша соз кардам. Бинед баъд хушрӯ нишон медиҳад ҳама чира. Инҷода вай чака беҳад қимат шуда, ки чака 15 сомон буд, 18 сомон шуда чака. Як аҳвол. Чакаи Файзи Расул 18 сомон, чакаи намхел домашниш 15 сомон. Намхел нарху набуху. Рости гап мо дига ягон чиза гӯем асоба напрсидем, вали ягон чи нахаридем, хеле ки орду руған хеле чизо хай ҳастан, гуфтам нахаридем ҳоли. Дӯстони азиз, ман бо пеши садикда маршрутка интизор. Аёдам биромада ки шакароба нишончам. Инчи бохе. Ай даруни садикку, даруни маршрутка пури кӯдак. Куҷои рафтестан чи? Наврӯзида гӯям. Вай. Аёдам биромада ки нишончам, барои ки саросема тез давида омадам, барои ки соат уже 11:30 шуда буд. Имрӯз ҳама наврӯзӣ гуфта, наврӯзӣ биромада. Ҳама ҷода наврӯзӣ. Автобус омад, маршрутка, ями 80 тарафои мо маршруткаш суст дер мебиёд ки. Ҳама хай камтар бигайстам. Ҳамин маршрутка омад ки шавҳарам занг задан ки ман мерам мегирам ҳозир. Богаштам фуромадам. Маршруткада шиштам, богаштам фуромадам. Дӯстони азиз, биён мерем хона, шакароб, обеда ҳичи накардам. Дута фатир кардагӣ. Рости гап хостам ки харам, вай шакароб гуфтам ки ҳам худ мо мехӯрем, гуфтам нағд мешад. Хеле шакароб хеле чизо накардем. Ай кадом тараф бошанд ин шавҳари ман? Тез биён. ҳаво паст муни, хайрат ҳаво саҳри хунуки ях буд. Ҳозир уқад не, камтар хеле ҳаво мулоим шудагӣ, нақс шудагӣ аст. Ҳама наврӯзӣ бинем
кирти атлас тоқи нелифар дако аимсол ҳатман якта киртаи атласи қишру духсан дар кор. шумо гушна шудин? нон мехоҳед? ҳозир ман хонада мерам, ман вай супчик пухтамша вкусный макарошки кати. инҷа ҳама чизои сиёҳуша гирифтам, гуфтам яборашуим маймашафтам ҳама чизоша ценки штоби штаба биёрмиша. инҷа да репетитсия расеса дӯстони азиз. мо маршрутка интизор. ҳозир якта маршрутка омада вай кард. ҳам қаманш кардам наистод гузашт рафтак. барои мегуфтам маршрутка кати равӣ, барои ки беҳад хунук ҳастай. сиёҳуш хунук нахӯрад гуфта. инҷа репетитсия бинен пагоҳ наврӯзӣ. лавай автобус кати мери? автобус дига ҷо мера. бинен чӣ хел хушу духтарако рақс кардис, инҷа газон касид кардиста. ана айни аздик дӯстони азиз. ҳамашон рақсу бозӣ. наврӯз муборак дӯстони азиз. хе хунук мехӯрӣ. наврӯз муборак. хе сиёҳуш хунук мехӯрӣ. дӯстони азиз, имрӯз чӣ хел офтобаки хушрӯ, хела имрӯз ҳаво мулоими нарм ҳастай. чӣ хеле ки мебинем, ман ҳамин офтоба дидум, сразу курпачаҳоя берун бировардум. офтобак гуфта вай рӯзи курпаи сиёҳуша тар карда будан, офтоб кардам. яке аз тамошобинон настидам ки шумо дуруға мегӯянд ки об резондагӣ ҳастанд, бачаҳотон тар кардагӣ ҳастанд. гуфта яъне амо расво кардагӣ. ва фикр мекунам ки ман ҳам хел бепарво ҳастаму таги кӯдаконда ҳечи намепартам, масалан эҳтиёт намекунам курпачаҳома. ман худам ҳам хел одам ҳастам ки беҳад ҳамин ҳавои тозая нағз мебинам. ҳамин камтар ҳавои тоза бошад, камтар офтобак бошад, ман дар трезои кушода мебинам ки хона ҳавои тоза дорад. курпачаҳое ки паста, яъне ҳар рӯз истифода мебарем шуна, офтоб мекунем шуна ки то ки ҳавои тоза як микробошону як ваёшон ҳамаш гӯем офтобда ҳавои тозада гум шаванд. гуфта на ин ки каён вақте ки кӯдако тарк кунану баъд ман гӯем прорам офтоб кунам. ман ҳазор як хел пилёнка дорам, памперс ҳастай. ман тагои кӯдакода пилёнка мепартом ки штоби тар накуна, простин мепартом болои курпа болоштай, масалан тар намекунам, вай тар кунатам ки поёнаша тар мекунад. ҳанами хел дӯстони азиз, барои ҳамин фикр накунен, ҳамара ранги худтон фикр накунен. амон тамошобинӣ ки наисондагӣ ҳастай ки хеле вай гуфта ҳама хел нестай. ман эҳтиёт мекунам, ман намехоҳам, ман мефаҳмам ки ҳамин масалан як бор кӯдак тар карда камон курпача тамом ҳавай беҳад ҳама вақт ҳамхе буш меистад. барои ҳамин ман эҳтиёт мекунам. ман пилёнка дорам, тагои кӯдакода пилёнка мепартом ки асобина таги сиёҳушда. бо шаб каён вақте ки ман бедор шавам, ман сиёҳушу кашшок мебарам ки то ки тар накунад. гуфта ин сиёҳуш ҳозиро сиёҳуш вапшаи вай намекунад. бо ман сиёҳравно вай пилёнка мепартомша, ман шаб бедор мешам, вай мекунам кашшокда мешнанумша. ҳама хеле рафтем аки сиёҳуш. инҷа хунука лабош пиш шоколад. бобош саҳар кати омада шоколад овардан шуна, завтрак кадеста будан. бобош омада чормағзу ҳам хеле чизо оварда будан. вай кадам чӣ мегӯянд, ҳам чормағзошон заказ кардагӣ будан. барои ҳамин дӯстони азизу гиромӣ, ман инҷода уборка кардистам. барои ҳамин сиёмка умуман накардам саҳарбозе. ман танҳо ман ҳамин шкафҳоя паряда кардам, полнисти ҳама полкаҳоша якта ба якта средства кати тоза кардам. дастам ҳам шох шудагӣ ҳастанд.
ҳам дароноша дароша гӯем средства кати то ки ами руғанию чангом хеле чиз вале средства кати шагитаги ҳастам тамом бо якбор трезашуя кати шта тоза мекунам шуна гӯем ин шкафаша нав тамом кардам. ин айк шуда пушидана вайрон шуд ян чи ин шкафа фақат даронаша тоза кардаги ҳастам ман ай берун тоза накардам ба фикрам не тоза кардаги ҳастам ман дастоваш маълум ге полнисти даронашам халай кардам ва духовкая средства чошида мондаму якбор тоза кардамша бо якбор дига гуфтам ҳозир вай тоза карда мебарам ва ина фақат беруноша тоза кардам дарунош ҳамихал беспорядок истодаи ҳозир полнисти ҳамаша тоза мекунам мошиная полнисти гӯем ҳама ҷоша шакида тоза кардам уже соат 4 шудастай чихеле ки мебинен барои ҳамин ака ҳар рӯз кам имрӯз ки инҷоша тоза кардам ман имрӯз баъди обед гӯем сар кардам агар ай саҳар сар мекардам бовар дорам ки тамом мекардам саҳари ҳамихел пилисос кардаму тоза кардам ҳамин чангу ва ёра гӯем барои ҳамин обед шуд бо яхдона ҳамаша гӯем майда имрӯз ҳаво беҳад хушрӯ будак офтобак буд одам ҳавасаш дод ки уборка кунад барои ҳамин сар кардам гуфтам ҳар рӯз кам кардан гирам бовар дорам ки полнисти тоза мешуд барои он ки вес зимистон ман умуман дарунои шкафҳои тоза накардам беруноша хат тоза мекардам не ки даруноша умуман тоза намекардам кӯдако берунда ҳастанд ва яке аз тамошобинон аллакай чанд бора мепурсанд ки кухнию коридоратону ваётон чанд ба чанд ҳастанд рости гап ман ин зал 6 ба 3 ҳай яъне дарози 6 бараш 3 ҳастай и баранги хона дарози 6 ҳастай бараш 3 нестай камтарай гӯем ҳамин 280 бошад ё ки 270 точноша мегӯм ку точноша намедонам ин зал спальнию кухни намедонам чанд бошад аниқташа мумкин ки 5 ба 3 бошад ҳамхе барошон 3 ҳастай не ки дарозиш ба фикрам ё 4 бошад ё 5 бошад намедонам не 4 ҳастай ба фикрам ин кухнию инҷа 4 ба 3 ҳастай ба фикрам коридора намедонам точноша умуман гӯем ҳамин хел ҳастанд балкон 6 ба 3 ҳастай не хеле шашай бараш 3 ҳастай дарозиш ана михол дӯстони азиз ман сар кунам ман ин холодильника морозильникаш кати якбор куштан дар курай барои он ки морозильникашда камтар оби гӯшт рафта ях кадай ман давом чиям дӯстони азиз ин хел камераи монда сёмка накардам барои он ки чихеле ки мебинед ман 2 соат босад ки фақат ҳамин 4 та шкафа тоза кардам аз ҳадди баъд бисёр мешуд гуфта барои ҳамин хотир гуфтам хай сёмка накунам бовар дорам ки бисёриҳо мотиватсия беҳаминам доранд барои уборка кардан барои ки баҳор дӯстони азиз бинед чихел шкафҳо ялаққас кадаистанд ҳоли бе ягон чиз шитагӣ неста беҳад тоза шитагӣ ҳастанд мана даруни шкафҳо фақат як полкаша як ящикашаю 2 ящикаша тоза кардам тамом 2 та поянаш успед накардам молодец ман ин кӯда картошка пухта будам картошка хӯрдан ужин уже шуда буд барои ҳамин гуфтам ки хай берун аллакай торик шудастай гуфтам ки биё ҳамне ман инҷа ҳамҳал истодай пагоҳ насиб давом метиҳам барои ҳамин ин чизҳоро ҳаминҷода мондагӣ ҳастам ки вайша бисёриҳо мегӯянд ки гилематон чиркин мешавад болои гилемда намонен гуфта оли боварӣ дорам бисёриҳам хал мегӯянд дӯстони азиз гилемуқа тоза ҳам нестай барои ҳамин хотир дастархон партофтан гӯем тамом кардӣ молодец пиёлаҳотам биёр ҷанона ман шӯй меборам ана михол дӯстони азиз ҳозир хазин кӯдакҳои сарошона шӯй меякбора баъд ҳамин кати як ҳафта выходной ҳастай оддӣ ҳастай мегарданд ба ҳазур беҳад монда шудагӣ ҳастам дӯстони азиз кам хоравам дастом ҳамихел
дард кардистан перчатки гуфта будам мегирам аёдам бромад перчаткое ки одноразови ҳастанд майдача ва ё калта ҳастанд намедонам гуфтам як бор гирам як ду-се дона кани удобни ҳаста ё ки не вай резинови перчаткое ки ҳастанд ва ё неудобна ҳаста намедонам ва ё кати наметавонам вай карда бо яктаи дига хеле ғафси хушруша гирифтагӣ будум вай беҳад ғафс не ки кушод ҳастанд ки беҳад кушод ҳастай вообще неудобни ҳастай ягон чизое масалан хушру хел мелке карданд умуман гирам дӯстони азиз бисёри бад гап назадам ҳамин кати влога ба охир расонем дӯстони азиз фикротона комментарияда нависен дар он духовкам ягбор анчунтиам дӯстони азиз топ тоза шудаги ҳама хел чиркин буд ки вай рӯз акарачка пухтам ҳам хел ҳама ҷош расво шудаги ҳастай мани инҷаш хушу тоза шудаги ҳастай мани болош ҳастку дӯстони азиз амҷаш хушу тоза шудаги неста чӣ хел тоза мекунед шумо дӯстони азиз нависин комментарияда интизор ҳастам фикротона ана михаил паго насиб инҷоҳошо уборка мекунем ҳамин каси влога ба охир расонем дӯстони азиз фикротона комментарияда нависен ман интизор ҳастам унҷода разбор сар шудаса дӯстони азиз ана михаил хайр дӯстони азиз дар паноҳи худо бошед ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед худо нигаҳбон бошад шумо хайр